Ассалому алайкум дӯстони азиз. Инак имрӯз ман дар бораи чӣ тавр каналамро баргардондам ба шумо маслиҳат медиҳам. Шояд он нафароне ки мисли ман каналашонро банд карданд ба маслиҳат ниёз дошта бошанд. дӯстони азиз, тавре хабар доред, канали ман яъне ман Шаълои Наҷмиддинро аз тарафи Ютуб маҳкам карда буданд. Инак мактубҳое ки ба ман омада буд. дӯстони азиз, яъне аз Ютуб ба мо хат омад ки ким ки лейбиру гуфтани одам ки баъдтар фаҳмидем китоби ошиқон ном доштааст ва аз номи радиои озодӣ канали ман, канали таҷмаъма шоу, канали як нуқта бас аст ва дигару бе ягон сабаб, яъне гӯё ки наворҳо аз онҳо бошад, ба Ютуб жалоба фиристодааст. На танҳо канали ман, канали дигарҳо ҳам буданд дар ин байн. бе ягон сабаб яъне жалоба фиристода гуфтааст ки гӯё ки ин наворҳо аз он мебошад ва аз ин сабаб канали маро бастанд. дӯстони азиз, агар канали шумоам ба ин ҳолат дучор шавад, хат нависед. Он ҷо ҳаст ки шумо метавонед апелляция диҳед. Баъд дар ман шумода нишон додагим торски студия медроед, написад отзив мекунем. аммо ҳатман бо забони англисӣ нависед. Забони русӣ менависед, робот ҷавоб медиҳад. Забони англисӣ одам шиштагӣ. Ман шуморо мегӯм. бо диққат тамошо кунед. Ин хате ки мебинед, ин хати ман мебошад. Ни в одном канал масалан авторски права не нарушено гуфта ман ба Ютуб навиштам. Ҳаминро бо забони англисӣ гардонда фиристодам. ва чӣ тавре ки мебинед, канали ман баргардонда шуд. Онҳо ҳатто узр пурсиданд. дӯстони азиз, агар ки шумо ҳам бори дигар мегӯям ба чунин ҳолат рафтед, роҳ афтода нашавед, аз баҳри канал нагузаред, онро тамоман аз Ютубу далид накунед. ҳатман нома нависед. Дар кор шавад 100 дона нома, ҳар рӯз 1 дона нависед. ман муддати ин 4 рӯз 17 нома навиштам ва инак мо ғолибият ба даст овардем. хуш омадед ба канали мо.